Okey. Okey. Yo. Zana kadar bir jor oğlum ne kadar çüştesi yana mıcak gazlısın. Mora mebinen geri mekra. Hacan kızırış meyası yardım mekanı ki xçam maqsad. Ranjuray. Ayzi kısaldan şila. Niyozmandi xilish yaqiniyay. Hamash amid shab va ro'zish baroy niyozmandi yagay. Эдибек муддати 5 сол аст ки аз чашми бино маҳрум аст. ӯ бе кӯмаки писаронаш ҷое рафта наметавонад ва набудани онҳо барояш хеле сангин аст. ӯ сокини ҷамоати заргари ноҳияи кушониёни вилояти Хатлон буда соҳиби 3 писар мебошад. Эдибек баъди ҷарроҳии майнаи сар якбора нобино гашт ва зиндагии ӯ куллан тағйир ёфт. То 5 соли пеш ӯ устои чирадаст буд. бо ҳунари дастонаш ҳам хонаи ҳамдеҳагону ҳаммиллатон ва ҳам иншоотҳои берун аз марзро зебогии дубора мебахшид ва бо дастмуздаш зиндагиашро пеш мебурд. имрӯз ӯ дастнигар аст, кӣ барояш кӯмак мекунаду кӣ дасташро гирифта то беруни ҳавлӣ мебарорад. мара ака чашмон ки нобинояд дилам танг шидасай, фарзандо калон шидасай. мақсад ки 3 та фарзанд дорам, 3 писар. не дар давоми зиндагӣ ака як чашми чапам зарба хӯрдаги гӯдакимда ӯ намедид. тарафи ростам баъди ҷарроҳӣ асаб аденома гипофиз оператсия кардам 5 сол пеш ҳаму баъди ҳама оператсия нобино шид. ҳар моҳ пас 2 моҳ пас 1 моҳ пас 6 моҳ пас гуфтанд ки лечение кардан дар кор. ака ӯ лечениҳо қиматтар буд, дигар натонистем карда. ай кор ки мондем дигар қиин шид. ин ҳозир ака андаке мисол андаке рӯшанӣ ҳаст. андаке рӯшанӣ ки ака дидан мисол чизе шинохтан нест хеле. ана гуфтанд ки дар хориҷа мешава ки ира лечение кардан. чанд Россия клиника Фёдорова ҳамуҷода чандин шахсиятҳо оператсия кардиян соз шуда. ай 2% ҳамха лечение кардиян 80% хестай. ака мара ҳамуҷо маслиҳат додан. ман як ҷурум равон кардам ҳамуҷо. ҳама чи ман мақсад фаҳмонданшон гуфтанд ки мешава. пештар ман усто будам, устои сохтмон. устои ҳамин сохтмони ҳама кораш. ба ҳаму замин то боло шава, ба сантехникӣ, ба мебелиша, ба светиша, ба тамоми кораш ай даст меомад мекардам. 5 сол ки фаъолият намекунед, чигуна зиндагии шумо пеш меравад? аз сӯби чӣ? манбаи даромад ҳай пенсия мегирем. бо хай одамо хо картишка меоран, хо пиёз меоран, хо ягон сум метиҳанд. мақсад ҳамин хеда. гуфтед ки сохтмонда кор мекардам. дар муҳоҷират будед ягон маротиба? бале, дар муҳоҷират бисёр будам. бисёр одамо мешиносанд. агар чеҳрам дига нашида бош дар 2-5 сол. дар қишлоқҳо ҳама хонаҳоро мисол месохтем, аввалш то охирша. бо дигар хонаҳошо ремонт мекардем. бо шаҳрҳои душанбеда кор мекардем дар этажҳо. бо инҷо масҷид сохтем. хай тарафҳои хориҷидам ҳамин хе кор карда ки наметонам, ра гашта наметонам. даҷа фарзандом берун мебаранд меоранд. ма дар он ҷа дидам чӣ қадар маблағ гуфтанд табобати шумо? гуфтанд ҳамин хе фаҳмонданд. гуфтанд ки хеле корҳоро мо гузарондагем, мақсад соз шудагиян то думи $10,000 гуфтанд. як моҳдам соз мешидай. акай организм мешидай. ахираш 3 моҳда мошоалларо соз мешидай гуфтанд. якбора нобино гаштани писар падарро низ ғамбемор карду ба бемории фишорбаландӣ гирифтораш намуд. таъмини оилаи писари нобинояш бо 3 фарзанди хурдсол барояш сангин аст. вале умед дорад ки нафарони хайрхоҳ барои барқарор шудани қувваи босираи писари нобинояш бетараф нахоҳанд истод. мақсад барем лечение бигирем. фарзандо калон шудиян. ҳар рӯз як чӣ мегӯянд. ё мегӯянд ту велик бигӣ. мақсад бери ту ҷурон велик доранд. ё марочник бигӣ мегӯянд. дасти кӯмак дароз кунанд ба ҳамдигармон иншоаллоро. ман хайрхоҳ будам. дасти ниёзмандоро дасти кӯмак дароз мекардам. шон як хизмати халқ будам. имрӯз ниёзманд шудам дигар. ниёзмандӣ қиин буда.
оқил писари калонии Идибек мебошад ва ҳар лаҳза дар паҳлӯяш аст. ҳангоми суҳбат ӯ дарди падарро бештар ҳис мекард. гирьяи бесадо дошту ашки худро пинҳон мекард. аз нигоҳҳояш барои барқарор шудани чашмони падараш аз мардуми тоҷики хайрхоҳ кӯмак мехост, то ки падараш мисли дигар падарҳо болои сарашон солиму бино бошад ва хостаҳояшонро бароварда созад. шоки яктиша яда ҷурам мақсад гӯё бо уҳда гирифтагиай 2 солчи мактабхонаи ҳар 2 солчам равон мекунанд, мегӯянд пӯшокишона бигӣ воке намештам ӯ роӣ карда наметонистем мактаб ӯ хона хай курпичии сусуна ҷо майдая 3 фарзанда калон шидестиян шав бера биромада чой хӯрданда гузаштанда баъзе вақт меҷиқимшона чанд бор ҷиқидимшон ай хоб хестанд мақсад бо яке вазнитар биҷиқим ягон чун мумкина шикастанаш тестар асосиам меёд як хона кунам як ҷои кушодӣ биёвам мақсад и ҷамоили мо бисёриянд моям гӯё 4 оилаем дар ин хона ҷомон тангай ниёзмандии худаш як қинияй ҳамаш ҳамин шабу рӯзаш барои ниёзманди яга барои маъюб бо вазнитар қинии бисёра қинияи ҳама ҳисоб ай гаштан ай рафтан ай гав задан баъзе вақт хуни ҳамон дуртаракода бачаҳо майдаст мегиранд мебаранд занако далави ҷур огриснако я чи шутестиян онҷа як гап зестиян моро мебинанд гирӣ мекунанд занако моро мебинанд раҳшон гирӣ мекунанд занако гирда баранд мақсад мегӯянд хонаи мо мақсад хонаи мо соз мекард хонаи мо мисол мерафт меомадам инҷода хизматаш ҳамада мерасид даст ба хайру имрӯз жида бефарзандаш як гашта наметавонад зиндагимонам қинай падармам касалмандай кор карда наметавонам ки моро мақсад ёрдам мекунад ягон чи хачан хизруш мерса ёрдам мекунад ки хачан мақсад ранҷурай айзи қимат касалдам шида насоз буданду соз буд падарам ягон шикояте надорд ман касал шудам ваям ҳар рӯз касалад ҳар рӯз динаш даҳ мекунад ҳар рӯз давлеш мехезад ман аз чӣ рафта наметавонам идибек бо ҳазорон умед ба сомонаи оилатиҷӣ тамос гирифт то ки бо дастгирии мардони саховатпеша ва шахсони хайрхоҳ маблағи зарурӣ барои ҷарроҳии чашмаш ки $10,000 ташкил мекунад ҷамъ оварад. ягона орзуяш ин аст ки ҳар субҳу шом чеҳраи гарми падару модар ва фарзандонашро бо чашми хеш бубинад. мақсад муроҷиат мекунам ба он шахсои хайрхоҳ хайрбадаста ки одати хайр кунанд хайркунӣ доранд худо хайрошон ба даргоҳаш қабул бикунад дасти марам дасти кӯмак дароз кунанд ака дар наворо гӯш мекунам ки иқа бандаҳои худоро дасти кӯмак дароз мекунанд иқа бандаҳои хонаро дар метиҳанд иқа бандаҳои худоро лечение мекунанд дар дига давлатҳо ниёзмандон ниёзашонро бароварда мегардонанд марам ака аз он ҷумла бигардонанд дасти марам кӯмаки худшонро дароз кунанд иншолло дасти кӯмак дароз кунам ки созчам иншолло ман созшавандаям ман даҳанда ки лечение дар кор ки ҳамн лечение буд чи иншолло ман соз мешавам дар бари шумо меом дасти кӯмак дароз мекунам ба ниёзмандон ба ғарабиён муроҷиат мекунам ки дасти кӯмак дароз кунам ба мара
Thank you.